Ҳамада салом. Шумо дар канали Некатоб қарор доред. Дар ин видео ман ба шумо 10 видеои тарсовартаринро ҷамъоварӣ кардам, ки шумо аз тамошояш зери арақ мемонед. Кӯшиш кунед, ки видеоро нагузаронда то охириша тамошо кунед, агар тавонед. Кӯдако тамошо накунед ва мо роликро ба дигар рекламаи хурдакак сар мекунем. Рафтем. дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? Дар хона нишинем ва ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем. Ва инчунин ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. Футболҳо бар вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад. Ва барои дар он ғолиб шуданатон бо промокоди Некатоб дар аввалин пардохтатон шумо метавонед то $100 тӯҳфа гиред. Ва дар ссилкаи дар зери комментария буда даромада ҳамроҳ бо бозии виртуалӣ ғолиб гардед. Ин навореро ки ҳозир шумо мебинед, яке аз ногувортарин ва ғайриоддитарин видеоест, ки ман дар ҳаётам дидаам. Ey, no, dame la cámara. ¿Viste eso? ¿Viste la mujer que estaba ahí? Sí. No me grabes, dame la cámara. Se fue. ду нафар як махлуқи баҳриеро навор карданд, ки бениҳоят сахт барусалка монанд аст. ва вақте ки онҳо хостанд ба ӯ наздик шаванд, ин махлуқ худро ба баҳр партофтааст. агар каме аз наздик назар кунӣ, як чеҳраи хеле зиште дорад, аммо бо кадом сабаби номаълуме аз одамон гурехт. аз ин фаҳмида мешавад, ки ин махлуқ боақл аст, аммо одам нест. навори навбатӣ тамоман тасодуфан навробардорӣ шудааст. шояд боваратон наояд, ки чизе ки дар объективи камера афтодааст, бе ягон воҳимаи зиёдӣ шоҳидонро талхакаф кардааст. чӣ тавре ки мебинед дар осмон як махлуқи ҳайратангез монанд ба дракона парвоз мекунад, аммо мутаассифона ӯ хело баланд парвоз мекард, ки намудашро хуб назар кунем. баъзеи шоҳидон бар он бовар буданд, ки ӯ бештар ба гуманоид шабоҳат дошт, аз сабабе ки ӯ пойҳои дароз дорад ва тамоман думаш наменамуд. тамошобинони азиз, дар ин навор кадом махлуқ аст ва оё ин видео рост аст ё фейк? фикрҳоятонро дар комментария нависед. навори навбатӣ дили шуморо маҷбур мекунад, ки сахттар тапад, албатта ки аз тарс. дар ин хона ҳақиқатан ҳам ҳодисаҳои ғайримуқаррарӣ рух медиҳад. автори ин навор мегӯяд, ки ҷин зуд ба хонаи ӯ меояд ва ӯ бошад дар ҳамаи утоқҳои хонааш камера насб мекунад, ки ӯро дар видео бинад. ҳамааш хуб буд то замоне, ки касе ва ё чизе аз рӯи тахта фитаҳоро пеҷо мекунад. ин монтаж аст ё не? худатон бо диққат тамошо кунед ва хулоса бароред. ин гуна корро мешавад, ки бо риштаи борикӣ сахт анҷом диҳӣ, аммо дар ин ҳолат бояд ҳамааш чапа шавад, на як қисмаш ба монанди ин ролик. барои ҳамин ин навор хело ба ҳақиқат наздик аст. ин охирин қадрҳост, ки соҳибхонаро маҷбур кардааст, ки аз ин хона барои ҳамеша кӯч бандад. пеш аз оне ки камераро хомӯш кунад, боз ҳодисаҳои пай дар пай рух медиҳад, гӯё ки ҷин онҳоро пайгирӣ дорад. агар то ҳозира обуна нашудед, пас худи ҳозир обуна шавед, чунки видеоҳои навро аввалин шуда тамошо кунед. чизеро ки ҳозир шумо мебинед тарсноктар аз видеоҳои пештара мебошад. ин ҷавон аз ҷангал садоҳои ғарибаро мешунавад ва чароғро гирифта ба тафтиш меравад. аз сабабе ки дар дасташ чароғ дошт, ба осонӣ ӯро дида тавонист. баъди оне ки ҷавон ӯро дид, видео боз ҳам тарсовартар шудан гирифт. ин наворро бо диққат тамошо кунед ва хулосаатонро бароред. ҳангоме ки ӯ дохилтари ҷангал шуд, ӯ ҳис кард, ки чӣ махлуқи аҷибе ӯро пайгир шудааст ва оҳиста оҳиста ба ӯ наздик шуда истодааст. Mereka seperti mengikuti di belakang gua, teman-teman. Ya, gua dengar suara. Gua dengar suara, teman-teman. Dan arahnya di daerah sini. Astagfirullah! ин
ва яке аз онҳо хело аллакай наздик шуда буд. аммо мушкил аст ки чӣ буданашонро аниқ кунӣ ва боз гумон меравад ки онҳо шабона ба шикор мебароянд. агар ҷавон чароғ намедошт шояд ки онҳоро намедид. барои чӣ онҳо ба ӯ наздик шуда истода буданд ва аз ҷавон чӣ мехостанд? аз ҳама муҳимаш ки онҳо кӣ буданд ва ё чӣ? дар ин саволҳо дар комментария ҷавобҳоятонро нависед. як видеои боз ҳам ҳайратовар наворгирӣ кардааст яке аз камераҳои бехатарии хона дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. наворгирӣ кардааст ки як махлуқи бениҳоят аҷиб ва ҳайратангез бо ҳаракатҳои ғайриоддӣ аз зери камера гузашт дошт. ӯ ранги баданаш сафед, пойҳои борик ва гӯшҳои дароз дошт ва аз навор фаҳмида мешавад ки ӯ либос надошт. бисёре аз тамошобинон намедонанд ки ин чист ва агар касе донад марҳамат дар комментария фикрҳояшро нависад. автори ин навор вақте ки як хонаи партофташударо аз назар мегузаронид бо ин тухми ғайриоддӣ рӯбарӯ мешавад. ин тухм ҷунбидан мегирифт гӯё ки зинда аст. ин тухм он гунае ҳаракат дорад ки гӯё ҳамин замон ё замони дигар аз дохилаш чӯҷа берун меояд. ман ҳам ба мисли шумо намедонам ки ин чист. баъзеҳо шарҳ дода гуфтанд ки ин тухм тахминан аз дигар сайёра аст. вақти шаб буд, соат ним такам 11 ки ногаҳон равшании чароғҳои мошин дар як махлуқи номуайян мерасад ки дар роҳ буд. ҳатто то ҳозира ягон кас намедонад ки инро чӣ тавр фаҳмонад. фақат гумон меравад ки ин ё ҷин аст ва ё ягон махлуқи дигар, аммо аниқ одам не. ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ин наворро бо диққат тамошо кунед ва тайёрӣ бинед барои тамошои ин навор. барои он ки ин навор баъди худ саволҳои бисёрро боқӣ мемонад, кафолат медиҳем ки шумо хело зиёд ҷавобашро хоҳед кофт. Just so you understand the implications of what this could mean for the world and the global agricultural food supply. шумо дидед як объекти номаълум бо суръати хело баланд мегузарад ки бо ин суръат танҳо самолётҳо метавонанд паранд, аммо ин қадар паст онҳо намепаранд. агар бо диққат бинед, ин объект шакли гирдро дорост ва хело тез ҳаракат мекунад. чӣ фикр доред ин чӣ метавонад бошад? кадри навбатиеро ки ҳозир шумо мебинед дар госпитали кӯҳнаи партофташуда гирифта шудааст ва хело сахт ин ҷавонро метарсонад ва маҷбур мекунад ки ба ақиб гурезад. баъди оне ки онҳо вориди бино шуданд, онҳо чизеро диданд ки наметавонистанд бифаҳмонанд. ин метавонист сохта бошад, яъне одами худашон, ё ин ки мешавад бо тавассути монтаж ин корро кард, аммо боз мешавад ки ин ҳақиқат дошта бошад. хуб, фикри шумо дар ин бора чист? навори навбатӣ метавонад шокикунанда бошад. автори ин навор аз паси одаме пайгир мешавад ки бисёри вақт ӯро дар мазор дидааст. вақте ки ин ҷавон ӯро аз наздик навор гирифт, дид ки чашмонаш бо рӯяш сафед аст. ӯ дарҳол ба қафо гурехт, чунки фаҳмид ки ӯ аллакай одам набуд. хуб дӯстони азиз, кадоме аз ин роликҳо ба шумо даҳшатовартар буд? фикрҳоятонро дар комментария нависед ва агар дар канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. аввалин шуда видеоҳои моро дастгирӣ кунед, тамошо кунед. як лайки дигар ва то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.